ассалому алайкум дӯстони азиз, мардими ютуб, подписчико созен хубе, тинҷен саломатӣ хубе. Ҳозир мо дар ноҳияи Фархор қарор дорем. Инҷа чораҳа дӯстони азиз. Ин тараф даромадгоҳи Московский, ин тараф деҳаи Арча мешавад. Хоб болотар роҳ ба сӯи райони Фархор, ин тараф бошагар деҳаи Шурқул мешавад дӯстони азиз. Навора бо диққат тамошо кунед. Хонаи мо дар деҳаи Шурқул. Видео баъдина тамошо кунед. Аз пеши мактаб шумода нишон метем. Бо лайкҳо рамонед, подписатсия кунед, подписатсия. Ҳамин чӣ наворӣ мекунем, ҳамаш ба хотири шумо бошад азиз. Мерем тарафи хона ба ҳаматон. Бародаро айтрасаи калон омадем. Айтраса омадем. Инҷа мешавад мактаб. Мактаби рақами 34 бачаҳо. Нигоҳ кунед. Инҷа мактаби 34. Где-то ягон 80-100 метр мерем да баъд тарафи дасти рост мегардем. Хонаи имрӯзаи мо ҳамунҷа қарор дорад бародар азиз. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои Саудо ТВ созен хубен. Айни ҳол дар ноҳияи Фархор қарор дорем, деҳаи Шурқул. Ҳаминҷа як хонаи срочно ғалтид, навориш мекунам. Хашрӯ тамошо кунед, хонарама шуморо нишон метам. Чӣ хеле ки дар боло қайд кардем. Аз назди масҷид омадем бачаҳо. Ҳамин пеши масҷид омадем. Иса инҷа мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ доранд. Масъалаи свет, об проблема нестай. Мактаб, масҷид 500 метр аз ҳамин хона то мактаб, масҷида роҳ масофа дорад бародар азиз. Деҳаи обод. Главни овай бачаҳо ки ҳастанд, нигоҳ кунед. Ин ҳамин хонаи мо гирдаш маҳкам, забор гирифтагӣ, 50 қисмаш ба сетка, 50 қисм ба семенблок бачаҳо азиз. бисмилло мегем, аз берун ба ҳавлӣ дохил мешавем. Ина санг падарка. Масоҳати ҳавлиш бачаҳо азиз 8 сотих замин дора. 8 сотих замин дора бо 3 дар хона дора бо ошхона дора, анҷомхона дора, ҳоҷатхона дора бо баня дора. Инҷа навесча ҳай, нигоҳ кунед. Ин ҳамин ҳолат 8 сотиха. Ову свет камбуд надора. Ай пишти хона нишонтон метам, тамошо кунед. хушрӯ видеоро нигоҳ кунед, баъд маъқул шава агар занг бизанед дӯстони азиз. Ман рақамошам мегзорам. Инҷа пушти хона. Ин ҳамин ҳолат. Ин ҳамин ҳолат. Агар инҷаро гараж кунед, бо беҳтарин мешавад. Ина пушти хона, кондитсионер. Хоб, масъалаи светаш. Мерем тарафи ҳоҷатхона ва ошхона, анҷомхона нишонтон метем. Баъдан дохили хонаҳоро нишон метем бачаҳо азиз. Ин ҳамин ҳолат. Дарахтҳои мевадиҳанда. Инҷа ҳоҷатхона бачаҳо азиз. Инҷа ҳоҷатхона. Нигоҳ кунед. Ов ҳаст. ҳамсояҳо ҳама агородкорӣ кардагиянд. Ҳамин ова нишон тем. Главни да ҳамин ватани мо овай ки ов парчов. Ина бачаҳо. нарха бинен, дам бигирен. Ина дарахтош. тарафони агарод. Ҳамин хел. дохил ба ҳамин ҳавлӣ мешавад. уҷа чӣ буд? уҷа ҳоҷатхона. Инҷа чӣ буд? Инҷа баня. Инҷа баня. Инҷа боша ҳоҷатхона бачаҳо азиз. Инҷаш чи ака? аловхонаи мо. нигоҳ кунед дӯстони азиз. ин аловхона, тандурхона. Инҷа боз дохил ба дохил будааст. Салқинакай. Ин ҳамин ҳолат. серьёзно харидоро занг занед бачаҳо азиз. қисмати дохили хонаро нишон метем. Наиҷа бародарҷон, барои битон барои чӣ рехтагӣ боша? Расчёт чира гирифтед? Инҷа бо ин баняра инҷа мегзаронед, на бародарҷон? Инҷа барои баня битон рехтагӣ. Хонаҳо гирди хона пони шикатур кардагӣ, ин тараф шпаклёвка кардагӣ. Инҷа хонаҳоро нишон метем. хона дӯстон ҳамин ҳолат. Ина масъалаи светш. Кондитсионер кор мекунад бародар?
اینا کانسانیر هم داشت بردار جون. این خونه. این خونه چند به چنده؟ 8 یا 7؟ 6 به 3 یا؟ 6 به 3 خونه ما. آنها باشه. اینجا چیه؟ کلیدور چش ها؟ دوستان جا خیلی های. اینها خونه دیم بچه عزیز. دیم خونه ما. نگاه کنین. اینجا 5 به چند باشه؟ اینجا 5 به 3 ها؟ سوید هست. این همی حالت. شما نرخ اجده کنه باشه. نرخ. اینجا خونه سیم. اینجا 6 به 3 ها؟ بچه ها پترون نداره با هم خطیر. اینجا چی نگیم؟ میمونین پر میکنم. اینا درش. اینا درو. اینا دیوال. همی حالت. پتالوگ. همی حالت. برای پیچکا. تو گذراندگی. رازیتکا. اینا تیریزه. همی حالت. سودو کرده میشود سراشنه. برادر همی خونه تون واریانتی الیشی داره؟ الیشی واریانت نداره نه؟ ایرا چند سوم میگه نرخ خونه را؟ 140,000 سومانی. ما باور دارم همی نوارا که من در یوتیوب گذاشتم 2-3 روز پس سودا میشه وای خونه. 140,000 سوید آب کمبود ندارم. مکتب مسجد همه نزدیکای. دهه آباد دهه شرقی ناحیه فرخار. اینمی حوالی. بچه‌ها عزیز نگاه کنید. طرفی دستی راست رقم‌های صاحب ملک اوید همین خونه. صاحب خونه می نویسیم نمرش میمونم زنگ زنین. طرفی دستی چپ باشه رقم‌های برای رکلام و رقم‌های خدمت بچه‌ها مراجعت بکنین. زنده باشین. بعداً در تگ کامنتر یا ویدیو نویسین آیا همین خونه به همین نرخ ارزنده هست یا اینکه نیست. چون که صاحب ملک کامنتری های شما را میخونه. زنده باشین دوستان. رحمت کی سودا تیوی را تماشا میکنین.